ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Гипразем ҷойгир аст, рӯ ба рӯи мактаби 91. дар инҷо худи мактаби 91, бозори Вориси Сомон ва болотар деҳқон бозори Гипразем, аз ин тараф бошад Ваяни Гарадоб ва болотар ҷои канечкаи маршруткаву автобусҳо. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёре баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 14 ошшона иборат мебошад. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 11 ошшонааш ҷойгир аст. ворид мешавем. даруни подъезд дӯстони азиз, дар инҷо ҷои зинапоя ва дута лифт. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 11 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. бино техпаспорт дорад, дута лифт дорад, ҳардуяш кор мекунад. хона бо таъмири нав таъмин аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. фақат як яхдон, як бошинаи ҷомашӯро мебаранд, тамом. дигар ҳама чиз хонааш меистад, хонае мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. наводмона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, наводмона шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи хона бошад, прихожая, роҳрав дӯстони азиз. дар инҷо ҳоҷатхона ва ҳамом, ин ошхона мебошад ва дар инҷо ду ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхона ва ҳамом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона дӯстони азиз, дар инҷо ҳамон, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ман ҳамин мошини ҷомашӯиро мебарам дӯстони азиз. ин ошхона мебошад ва ин яхдонам мебарам дӯстони азиз. фишори об баланд аст, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хуб аст дӯстони азиз. хона дар Гипразем ҷойгир мебошад, рӯ ба рӯи мактаби 91. тирезаҳояш ҳам низ мактаби 91-ро нигоҳ мекунанд. марҳамат дӯстони азиз, худи мактаби 91. дар инҷо бошад бозори Вориси Сомон. аз ин тараф Ваяни Гарадоб ва заправкаи Тоҷирон, ҷои канечкаи маршрутка бо автобусҳо. аз ин тараф бошад аллакай деҳқон бозори Гипразем, худи Гипразем дӯстони азиз. ва ман ҳамин бинои чорраҳаи мардум аст. хулас минтақаи бениҳоят хуб мебошад дӯстони гиромӣ, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. инчунин бозори Вориси Сомон, деҳқон бозори Гипразем дар назди бино. ва ин бошад охир он, яъне дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. аҳамиятият ки хона чӣ қадар як таъмири зебову замонавӣ дорад дӯстони азиз. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзара пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир расо мекунем ки канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.